ассалому алайкум подписчикои саудотеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Ҳаво хунук шидесай лайка ба муза биза шеринар. Числаи имрӯзара мегӯй маҳиле мегум та имрӯз 21 ноябри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробарай ба 105 сомонӣ. Дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзонак мо дароӣ кардан бардои азиз. ҳоз барои шуморо нархи навоша гап мезанем. хоҳиш мекунем то охири видеоро тамошо кунед. хаяк ягон мисол хонаҳай квартираи мошинай мехарен дар насибтон боша хонаҳои арзон гарини бисёрайне ки дар канал бардои азиз подписатсия кунед ки ма видеои нав кардам телефони шумода мерава ана ки мерем устоста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хилаш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам бардои азиз. ана мошиношуна мисол тамошо кардесен мошинои комфорт, мошинои беҳтарин дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. нархи граница бардои азиз гарини арзон шудагиай. фақат шумо бардои азиз ҳами рақамҳо да занг бизанед. Да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. нархи граница гарини арзон шудаги дӯстони азиз занг бизанед мегӯянд ки номероро ай канали Саудо ТЖ гирифтум ба шумо скидка мекуна. ана ки бачаё ча як чойник лимончоя дар пешат бигива видеои Саудо ТЖ-ро то охирша тамошо кунед. бардои азиз бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, тарафи Лесной, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ, доми 5 этажа, доми панелнияй, сехонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. ремонти квартира замонавӣ ба дараҷаи олишай, обу свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. квартираро вақти фурӯхтан спальни гарнитур, ана кондитсионер ва бисёри чизҳош меиста. поёни хона да бардои азиз подвалам доранд мисол барои ягон чиз мисол барои ягон чи мондан. поёни хонада мақсад подвал доштиян. чихеле ки гуфтем ана квартира дар ноҳияи Ёвон тарафи Леснойда доми 5 этажа доми панелнияй сехонага 2 этаж. бардои азиз омадем нархиш да нархиш 390,000 сомонӣ мега. 390,000 сомонӣ. номерои телефонаш кор мекунад. дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. бардои азиз занг бизанем мегӯянд ки номероро ай канали Саудо ТЖ гирифтам ба шумо арзон мекуна. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана ки бачаё ча варзо бадара ҳавои варзо бадара як дача арзона аз варзоб гап мезанем шеринар касе ки пул дорен бихарен бовар кунен. дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар варзоб деҳаи ана гусгар гуфтагиай наздики кохи малика 22 сотиқ заминай ана детаҷа дачаи фасон кардаги дар хона дорад. дӯстони азиз ремонт надошта хай мисол ана пулои Россияро оварда боши 1 евро ремонтш мекунӣ медрои зиндагӣ мекунӣ. обу свеч мега ҳастай ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. нарша бардои азиз гуфта ки $28,000. манзарашам бардои азиз манзараи фасони хушрубдайне ки дар ҳами шаршараш асабот ором мешава. марҳамат бардои азиз маълумотша дар бар экран нависагим $28,000. номерои телефонаш ана кор мекунад. дар ин рақамҳо занг бизанед. ана бигӯянд ки номероро ай канали бачаи очкидор гирифтам ба шумо арзон мекуна. ба пули тоҷикӣ чанд қа мешавад дар экран навистагиам. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. хай бардои азиз апашко дидесен ки мисол дар ин канал хонаҳои арзон, дачаҳои арзон, квартираҳои арзон гарини бисёрае. барои он бардои азиз подписатсия кунед, лайкорам биҷиқен. хоҳиш мекунам ҳамин меҳнатои моро қадр кунед, лайкора биҷиқен ва инаи рақамҳои ма ягон кас реклама дошта бошен толка дар WhatsApp-аш бинависен. ассалому алайкум тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёр директори компанияи Faberlic. дар муҳлати 2 соли кориям зиёда аз 30 миллион кор кардагим. мехоҳед чунин пулҳои калон кор кардан, соҳиби чунин хонаҳои зебо шудан, соҳиби мошин шудан, соҳиби он орзуҳое ки шумо аз кӯдакӣ доштен ба орзуҳотон расидан, дар WhatsApp ма бинависен. барои шумо низ кора меомӯзонам. фақат занҳо این نوارهای من برای زنها است، برای زنهایی که من نمیتونم، نمیدونم، نمیشوه
нанависен хубтараш, барое ки шумо баҳона меҷӯед. ман мисли худам ҳамон занҳое ки ман метонам иншоаллоҳ бо ёрдами худованд ҳамааш мешаванд, ана ҳамин гуна занҳоро интизорам. дар командаи ман зиёда аз 100 то директор ва миллионта консултанти лидер аст. метонен шумо низ ба ҳамин рӯзҳову қуллаҳо бирасен. пас бинависен дар ватсапи ман. мардуми россия худованд нигаҳбонтон бошад. дар ин хинаки ғавсак пӯшен хинак нахӯред. дӯстони азиз, Opel Vectra B дар кузови универсал. соли мошин 2001, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.8 қабрға, коробкаш механика, ана баллонои зимни 80% дора, хадавоиш мега 100%, ҳуҷҷатам дорад. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар город Санкт-Петербург. нархи мошин 170,000 рубл гуфтак бугӯ. марҳамат бардуи азиз, метавонӣ ки як моҳа оликта анами мошини беҳтарина бихарӣ, катагӣ кунӣ бигарди. бо мефорат пеши наташа мерай. 170,000 рубл ба суми сомонӣ 18,000 сомонӣ мешидай. нархи беҳтарин айне ки номерои телефони россияш ватсапам дора. занг бизанед, қатъяка маслиҳат кунед. бовар кунед, нархи зурай, нархш гарини арзонай. бисёри бардорои россия гуфтауданд ки ягон хонаи фасонаи шаҳри душанбе монен. марҳамат, гӯш кунед. хонаи дисен қарор дорад дар шаҳри душанбе, тарафи политехникум 4 участка. хонаи дуошунаи фасони хушрӯкардагӣ 4 сотиқ заминаи 5 дархона, 1 кухни дорад. зӯни азиз, ремонти хона замонавӣ ба дараҷаи олишай, ову свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, амборхона, кладовка доштаи, 2 та баня, 2 та ҳоҷатхона дорад. зӯни азиз, гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ, ана хонара вақти фурӯхтан 3 та кондитсионер ва бисёри чизош места. дӯстони азиз, хона ба чизи чораш фурӯхтан мешавад, мақсад 3 та кондитсионер ва бисёри чизош месудай. нархи хонаи десен 699,000 сомонӣ. 699,000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад? дар экран нависагим. номерои телефоншон ҳастай, занг бизанед, маслиҳат кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ки шашум эълона тамошо кардеса, комментарияда бинависен. бардуи азиз, мошини десен Niva Chevrolet. беҳад мошинчаи зур будааине ки Niva Chevrolet солаш 2010, сӯзишвориш бензин, мотораш 100%, коробкаш механика, ҳуҷҷатош тамом шудагия. бардуи азиз, вақти мошина хариди хона мерай, отат мембарай хирсандира, мега гарини мошинчаи фасон хариди бачам, майна пули ҳуҷҷатоша биги, бара ҳуҷҷатш ки, мега ҳуҷҷатош тамом шудагияй. мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт. бардуи азиз, пешина номаш гарм, дар ноҳияи Рашт қарор дора. нархи мошина 40,000 сомонӣ мега. срочни сумшон дар корай. касе харидор бошем, бардуи азиз, занг бизанем, мегӯянд ки номерои канали Савдо ТЖ бачааш гидор гирифтам, ба шумо бо арзон мекунам. гуфтам ки то охири видеора тамошо кунед. ина касе тамошо кард, бурд кард бешухӣ. марҳамат бардуи азиз, хонаи арзон ай даст натен. хап дамич кара, нагӯ худат бира бихараш. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри душанбе, пеши мошин бозор, кӯчаи Лолазор, наздики Раи Калон. 2 сотиқ заминаи 2 дархонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонташ пад абой тайёрай, ову свеч мега ҳастай, ҳуҷҷат дора, туалет, баня, кухниш отдельния. дӯстони азиз, гирди хона вакруг маҳкам кардагӣ, хона ба чизи чораш фурӯхта мешавад. туфлиёта мегирӣ, миёй пуламети медрои зиндагӣ мекунӣ. Раи Калон, бардуи азиз, наздикай, пеши мошин бозор. нархи хонара 230,000 сомонӣ мега. и хеле нарх навора фақат дар ами канали Савдо ТЖ мебинен. бовар кунед да. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардуи азизам, касе ки ай шаҳри ваҳдатем, бо диққат Савдо ТЖ-ра гӯш кунед. якад ай шаҳри ваҳдат, замин ё хонаи времянка дар корай. гӯш кунед, ай гиҷош дар корай. ана чуянгарон, лиҷак, дачаҳои лиҷак, амоншайхӣ, тангаӣ, чашма, ай ҳамин тарафо мисол замин ё хонаи времянка дар корай шад то 100-150,000 сомона мехара. хонаи заминияй ё мисол хонаи времянкай, мақсад заминаш 5, 6 ё 8 сотиқ бошада. касе ки дошта бошен, срочно ҳамин якада занг бизанен. номерои телефонаш номерои Россияи ватсап дора.
чандсма хонаи заминӣ, чандсма квартира дар кора яки ҷо дар кораетона комментарияда бинависен. Бардруи азиз, квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Роғун, дар сентри Роғун аст. Дӯстони азиз, доми 4 этажа, сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. Дӯстони азиз, ремонти квартира миёна гуфтагиай, обу свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. Квартира бардруи азиз вақти фурӯхтан мақсад бисёри чизҳош меистодай. Мактаб, магазин, дорухона наздикай. Бардруи азиз, нархи квартирара 320 000 сомонӣ мега. 320 000 сомонӣ. Квартира бардруи азиз дар сентри шаҳри Роғунда қарор дорад. чухеле ки гуфтем, нархи квартира 320 000 сомонӣ. номери телефонаш WhatsApp ҳам дорад. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. як эълони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бо диққат гӯш кунед, ҷои қизиқи видео омад. як ҳадаи шаҳри Душанбе квартираи аренда дар корай, мақсад барои зиндагӣ кардан то 1800 сомона боша мешавад. бардруи азизам, касе ки аз шаҳри Душанбе квартираи иҷора дошта бошен, ҳамин акада срошни занг бизанен, то 1800 сомона мақсад квартира мешол мешиштай аренда квартира, яъне ки квартираи иҷора дар кораи ҳамин акада. касе ки дошта бошен бардруи азиз, ё мисол апашко ҳамин номеро да занг бизанен, номерош номерои Россияй. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ханам хеле бачаё ча пашкои ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки мошинҳои арзон, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзонак морӯӣ кардан, ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунем ки хай нархҳои соз буд. бардруи азиз, хай ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепала биҷихен. ва бардруи азиз, касе ки мисол аз ҳамин канал хона ё квартира ё мисол ана мошин хариданиен, каналда бардруи азиз уқа вақти шуморо намегирен, подписатсияра ҷиқиден, поён нигоҳ кунен, ана сирқ қати нависагия мумкин дар телефони шумо. ҳамин подписатсияра ҷиқиден, зангулача мебурая. зангулачара бардруи азиз дар бологӣ моне, ке ки ман видеои нав дар YouTube партофтам, телефони шумо да мерава бардруи азиз. ва агар он кас реклама дошта бошен, замин, хона, квартира, мошин ё мисол ягон чи дига, метавонед ки нами рақамҳои десен бардруи азиз танҳо дар WhatsAppш бинависен. мо дар видеои оянда барои харидорора чизе ки мисол мо дароӣ мекунем, мо рекламаш мекунем. то видеоҳои оянда бардруи азиз, хай дастгирира фаромӯш накунед, дастгирира лайк, комментария. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.